ассалому алайкум, духтаракои хушрӯй. Имрӯз мехоҳам дар бораи ҳамин крем барои бачаҳо, барои мардон маълумот битам. Ҳаматон медонем ки дар хонаи ҳар яки мо ҳамин проблема ҳастай. Анами метавонем ки кадомеда ки дар кор боша, анамира харидорӣ кунем. И беҳтарин кремае барои бачаҳо, барои мардако. Вақте ки почакошона мешунанд, тозак мекунанд, хушк мекунанд, қоқ мекунанд, баъд ҳамин крема дар почакошон мемоланд, массаж карда, полни поошона молида ва носкиҳои тозаро мепӯшанд. Беҳтарин крем бӯи пошона нес мекунад, пӯсти почакошона эластичнӣ, мехе мулоими влажни хушрӯ мекунад, носкиҳошона бӯ гирифтанда намемонад. ҳар рӯз ки амира истифода барен, ари правилаш кор кунен, забхои потона полни гум мекунад. Анами касида ки дар кор боша, духтарои хушрӯ, марҳамат, ана номери телефонам болои экрана менависам, марҳамат заказ кунен, доставка дорем.